ассалому алайкум дӯстони азиз, бори дигар хуш омадед ба канали мо. Умед дорам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. ҳозир мехоҳам барои шумо ҳамхе доингора нишон диҳам. Медонам ки подписчикои мо беҳад нағз мебинанд ҳами паплини доинга. ҳозир гили нав ки омадай, хостам як навор карда пешниҳод кунам. Марҳамат, як либосаш 150 сомон нархи донашай. Касе ки опт мегирад бо арзонтарак мешава. бисёр аманами рангошон хушрӯ нежне чӣ хеле меган нозук, ана се ранги беҳад нозуки хушрӯ дидед. Ана ино бошад, агар дар хотир дошта бошад, ма сатинша нишон дода будам. Дубайский сатина, ана ҳози бошад, ҳамин нусхаҳо дар паплини доинг омадиянд. Бисёр вақт мепурсанд ки доинг чияй. Дӯстони азиз, доинг и паплини ҳамха мулоим, шох нестай, мулоими бешолкай, хушрӯвай, мисол шушта метавонед ки пӯшед. Як либосаш 150 сомони ҳамино ҳамашон. Касе ки опта мегирад бо арзонтарак мешава. ҳозир чанд та гули новинкае уворам кӯшиш мекунам барои шумо ба навор гирифта нишон диҳам, то ин ки аз бори нав дар дурӣ ҳам бошед, қафо намонед. Ина бинед, беҳад мадами рангошон маҳқул шид. Анаминоям гулои навай доинга ментолови ранг меган, ира чун ҳам хеле ранг меган, кабутаки нежняй. Ям амхе 150 сомон нархаш. Сангаш пирра задагай. Марҳамат, тамошо кунед. Сангои якм сорти пирра. Ази 4 та ранг будай. хушрӯвак. Нусхои беҳтарин омадай. Фасон. Ин нусхара ман нишон дода будам. Иноша хай бори дигар бо нишон метим. Шахсоне ки бори аввал дидестиянд видеои мора. Марҳамат, иноям ҳамихе. Ино 140 будан, ҳозир 150 шудай. Дӯстони азиз, чӣ хеле ки медонед, ҳозир анами қурби доллар мисол боло рафтагӣ ҳаст. Ҳамаи чи аз продукта сар карда ба тамоми либосаву мисол мебелу сантехникаву ба тамоми ҳамаи ашёе ки мефурӯшанд, нархошон дигар шид, қиматтарак шиданд. хулоса аз мо ҳам аз анами паплинои доингам 10 сомӣ қимат шидай. 150 сомон як либосаш. Касе ки чӣ хеле гуфтам, касе ки бо опт мегира бо арзонтарак мешава. Инамино доинган. ҳозир ҷада бояд ду гули нав омадагай ва ёрам нишон метиҳам. Анаминоям нусхои новинкаяй. бинед чӣ хеле хушрӯ. се ранг дора. се ранги фасон. инаи рангаш мана маъқул шед. хушрӯ. хулоса ҳар се рангаш фасони хушрӯи фисташкови. чӣ тавре медонед, ҳозир исол фисташкови мода мешава. хулоса ямам 150 сомон як либосаш. ин намудора ман нишон дода будам. бори дигар ҳам такроран мехоҳам барои он шахсоне ки бори аввал дида истоданд. як бори дигар нишон тимана. сиёҳуш ҳастай, сафедчаш. ширчоӣ. И саб сафед нестай, хе ширчоӣ ай рангаш. бинед, ҳамин нусхо хушрӯ. анаминоям паплини доинган. ҳамин нусхо. иноям як либосаш 150 сомон. на марҳамат. И цветчам бисёр хушрӯ. И цвета бисёр харидорӣ карда буданд. дар хотиртон бошад агар. ина марҳамат, ана ин намудош ҳастай бо. диде? фасон. се ранги хушрӯ. ана баъд аз анаи евростило ҳастай. видед? евростилои хушрӯ. ана ин намудора хушрӯ харидорӣ карда буданд. подписчико бори дигар мехоҳам нишон диҳам. чӣ хеле ки гуфтам, дар ҳар видео мисол шахсони нав ба нав тамошо мекунанд, тамошобинони нав ба нав тамошо мекунанд. барои ҳавай ҳам шояд ки видеоҳои пештарамона инора надида бошанд. ва ҳозир такроран мехоҳам нишон диҳам. ана ин материал боша яки метоба ози камакак. ира аллакай ма видеоша партофтагӣ ҳастам. ино паплини туркиянд.